ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. ба шарофати соҳиби истиқлолӣ ва иқдому ташаббусҳои беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар мамлакат таъмин гардида. Бо татбиқи ҳадафҳои стратегии сатҳу сифати зиндагии мардум марҳила ба марҳила беҳтар гардид. баланд бардоштани сатҳи саводу маърифатнокии мардум дар навбати аввал наврасону ҷавонон, тақвияти ҳисси ватандӯстиву ватанпарварӣ, арҷгузорӣ ва омӯхтани забон, таърих, фарҳанги бостонии тоҷикон, тавсеяи доираи донишу ҷаҳонбинии илмиву техникӣ ва татбиқи илм дар истеҳсолот аз ибтидои соҳибистиқлолӣ дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. бо амалӣ гардонидани ҳамин нақшаву барномаҳои мушаххас, имрӯз Тоҷикистонро дунё чун давлати ягона, соҳиб истиқлол ва дорои фарҳангу тамаддуни қадима мешиносанд ва иқдому ташаббусҳои неки кишвари моро ҷонибдорӣ менамоянд. наҷотбахши башар ташаббуси навбатии ҷумҳурии Тоҷикистон 10 солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда ки самараи иқдомоти наҷибу ояндабинонаи пешвои тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. муфассал дар гузориши Аҳлиддини Нурулло. бо шарофати соҳибистиқлолӣ, баракати сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ дар мамлакат дар марҳилаи кӯтоҳи таърихӣ рушди босубот таъмин гардида, сатҳу сифати зиндагии мардум дар доираи татбиқи 4 ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини амнияти энергетикӣ, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва санъаткунонӣ бо суръати мамлакат зина ба зина беҳтар мегардад ва бо саъю талошҳои ватандӯстонаи халқи тоҷик таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қадамҳои устувор рӯ ба пешравӣ дорад. сулҳ, сафо, оромӣ, осудагӣ ин неъмате аст ки ҳама чизи дигар баъд аз он муҳайё мешавад. агар чанде ки мо пешравиҳои бесобиқаи иқтисодӣ дошта бошем, агар чанде ки мо саноати пешрафта дошта бошем, аммо ваҳдати устувор набошад, ҳама ин чиз бақо надорад. бо истифода аз имкониятҳои муҳайё гарда дар мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ дар шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо мавриди истифода қарор додани коргоҳу корхонаҳои хурду бузург ҳазорҳо нафар бо ҷойи кор таъмин гардиданд. хушбахтона ҳоло ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ барои амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии миллӣ заминаи зарурӣ фароҳам аст. боз ҳам баланд бардоштани саводнокию маърифатнокии мардум ва дар навбати аввал наврасону ҷавонон тақвияти ҳисси миллӣ, ватандӯстиву ватанпарварӣ, ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ва омӯхтани забон, таърих, фарҳанги бостонии тоҷикон, тавсеяи доираи донишу ҷаҳонбинии илмиву техникӣ ва рушди илмҳои гуногуни ҷомеа иқдомҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. бо ҳама ҳадафҳои созанда имрӯз Тоҷикистон дар дунё чун давлати ташаббускору созанда ва доираи фарҳангии бою пурғановат шинохта шуда, иқдому ташаббусҳои инсонпарварона ки пешбарандаи он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, чун иқдомоти наҷиб ҷонибдорӣ мегардад. сулҳ ин сархати ҳама пешравиҳо, сархати ҳама муваффақиятҳо, сархати ҳама бунёдкориҳову созандагиҳо мебошад. онҳо фаҳмиданд, онҳо дарк карданд, онҳо мебинанд ки мо сулҳхоҳем, мо созанда ҳастем, мо ваҳдат дорем ва дар асоси ана ҳамин дастовардҳо, ана ҳамин неъматҳо мо имрӯз ба пешрафтҳо ноил шудаем. инак ташаббуси наҷотбахши башар аз ҷониби пешвои тоҷикони ҷаҳон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 10 солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда аз минбари баланди созмони милали муттаҳид муаррифӣ гардид ки баҳри саодати инсоният равона гардидааст. ҳамин гуна дар раванди ҷаҳонишавӣ ва падидаҳои ташвишовар ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафҳои мушаххасро пеш мегузоранд ки бо ҳамраҳӣ баҳри некуаҳолии сокинони сайёра таҳкимбахши ояндаи дурахшон хоҳад буд. ҳамин гуна дар раванди ҷаҳонишавӣ ва падидаҳои ташвишовар ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафҳои мушаххасро пеш мегузоранд ки бо ҳамраҳӣ баҳри некуаҳолии сокинони сайёра таҳкимбахши ояндаи дурахшон хоҳад буд. гузаштан ба иқтисоди рақамӣ ва низоми пардохтҳои ғайринақдӣ тақозои замон буда ба болоравии маърифати молиявии сокинон замина мегузорад. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ дар марказҳои савдои хизматрасонӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ доир гардида шароит мутобиқи талабот гардонида мешавад. шарҳи бештар дар таҳияи Моҳираи Тоҳир.
низоми молиявию бонкии кишвар омили муҳими рушди иҷтимоиву иқтисодии мамлакат ба манфиати ҷомеа равона шуда барои бо сармоя таъмин намудани соҳаҳои воқеии иқтисодиёт ҳавасманд намудани соҳибкорону тоҷирон баландбардоштани фаъолнокии иқтисодӣ дар ҷомеа ва ташкили ҷойҳои кори хизмат менамояд. ҳамасола дар паём президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат дар баробари бахшҳои дигари муҳими кишвар ба масъалаи беҳбудии низоми бонкӣ ва ҳаллу фасли як қатор масъалаҳо дар ин самт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олии мамлакат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба рушди низоми бонкӣ таъкид намуданд ки масъулинро зарур аст ки дар самти сиёсати пулию қарзӣ нигоҳ доштани устувории пули миллӣ баланд бардоштани қобилияти пардохти низоми бонкӣ ва дар сатҳи пешбинишуда нигоҳ доштани таворрум ҳамчунин таъмин намудани фаъолияти самараноки низоми пардохтҳо бояд давоми солҳои минбаъда аз ҷумлаи вазифаҳои муҳими низоми бонкӣ хоҳанд гузошт. гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ талаботи аҳолиро бо пули нақд коҳиш дода навбатпоиро дар назди банкоматҳо аз байн бурда боиси сарфаи вақту хароҷоти иловагии аҳолӣ мегардад ки ин раванд дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон имрӯзҳо аҳли худро ба таври зарурӣ пайдо намуда истодааст. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ ба василаи муҳими сиёсати молиявӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида айни замон дар ҳудуди вилоят 80 ташкилоти қарзӣ фаъолияти назаррас дошта аз онҳо дар филиалҳои амонатбонк муассисаҳои давлатӣ ва нуқтаҳои хизматрасонию савдо зиёда аз 409 посттерминал ва 363 QR рамз насб гардиданд ки маблағашон 139 миллион сомониро ташкил медиҳад. имрӯз тамоми хизматрасониҳои пулакии давлатӣ тариқи ғайринақдӣ ҷамъоварӣ гардида истодаанд. аз он ҷумла дар муассисаҳои давлатӣ филиалҳо ва марказҳои хизматрасонии бонкӣ терминалҳои бонкӣ баро монда тариқи он хизматрасониҳои пулакӣ қабул мегарданд. айни ол дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар филиалҳои амонатбонк муассисаҳои давлатӣ ва нуқтаҳои хизматрасонӣ ва савдо 409 посттерминал ва 363 адад QR рамз насб гардиданд ки маблағашон зиёда аз 139 миллион сомониро ташкил медиҳад. амонатбонк ҳамчун бонки мардумӣ минбаъд ҳам барои равнақ додани собаробаркуниҳои ғайринақдӣ нақшаҳои навинро таҳия намуда баҳри хизматрасонӣ саривақтӣ ба мизоҷон тамоми чораҳоро роҳандозӣ менамояд. барои ҳар як кормани низоми бонкӣ таъкиди пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олии мамлакат нерӯи тоза бахшида барои иҷрои супоришҳо аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода менамоянд. ин аст ки имрӯзҳо қабули пардохтҳои ғайринақдии молу хизматрасонӣ дар нуқтаҳои савдою хизматрасонӣ дар сатҳи зарурӣ барҳомонда шуда оло дар марказҳои савдои шаҳру нояҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зиёда аз 1075 таҷҳизоти техникӣ насб карда шуданд ки ба беҳбудии сатҳи хизматрасонии ғайринақдӣ нигаронда шуданд. боиси қайд аст ки низоми бонкӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон давоми солҳои охир натиҷаҳои баландро нишон дода фаъолияти ҳар як ташкилоти қарзӣ ба рушди соҳаҳои аҷма муҳими ҷомеа ва пешрафту беҳбудии зиндагии мардум нигаронда шудааст. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рақамикунонии иқтисодиёт ва рушди инноватсия дар мамлакат таваҷҷӯҳи хос равона намудааст. дар ин замина инфраструктури зарурӣ мукаммал гардонида шуда омодасозии мутахассисони соҳибкасб дар дохил ва хориҷи кишвар идома дорад. солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, барнома ва нақшаи нав, татбиқи босамар ва натиҷаҳои назаррас давоми солҳои 2025-2030 амалӣ мегарданд. Самандар Шоев ва Искандари Саид дар ин хусус маълумот медиҳанд. масъалаи ҳукумати электронӣ ва рақамикунонии иқтисодиёт дар паёми пешвои миллат баҳри ташаккули иқтисоди сабз, суръат бахшидани раванди рақамикунонии иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти имкониятҳои содиротии мамлакат ва беҳтар гардонидани сифати хизматрасониҳои иҷтимоӣ роҳандозӣ карда шуд. зикр гардид ки омилҳои асосие ки барои суръатбахшии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсир мерасонад, ин рушди технологияҳои рақамӣ мебошад ки ин раванд барои расидан ба ҳама ҳадафҳои рушди устувор аҳамияти муҳим дорад. гузариш ба иқтисодиёти рақамӣ аз бисёр ҷиҳат манфиатовар буда, ҷиҳати суръатбахшии рушди соҳибкории хурду миёна, баландбардории ҳосилнокии меҳнат, афзоиши рақобатнокӣ ва дар умум баҳри рушди иқтисоди миллӣ мусоидат менамояд. технологияи рақамӣ моҳияти он аз он иборат аст ки дар ҳамаи самтҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва сиёсии мамлакат таъсири мусбат мерасонад.
технологии рақамӣ аз он ҷиҳат беҳтар ва хуб аст ки ҳамин самтҳои иқтисодӣ такя ба ин карда сол ба сол рушд меёбанд, хусусан дар самти маориф. бинобар ин филиали донишкадаи такмилии ихтисос низ зиёда аз 2 сол мешавад ки дар беҳнамудани таълим дар аудиторияҳо, дар кабинетҳои фаннӣ ҷиҳози ӯро истифода барад. дар солҳои охир равандҳои иқтисодиёти рақамӣ дар тоҷикистон низ ҷорӣ шуда ҳиссаи иқтисодиёти рақамӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон мутаносибан беҳтар гардида истодааст. имрӯзҳо мо кӯшиш мекунем ки таҷҳизоти техникӣ бештар бошад, хусусан проектор, тахтаи электронӣ ва компютер ва дигар технологияи рақамӣ рӯз ба рӯз ҷиҳозонида шуда истодааст. тавассути технологияи рақамӣ омӯзгор метавонад ки ҳамеша бо шогирдони худ дар тамос бошад. ӯ метавонад ки тавассути технологияи рақамӣ дар кадом гӯшаи кишваре ки бошад робита дошта бошад. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт, ҳукумати мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида дар ин самт тамоми шароити лозимаро фароҳам оварда истодааст. Самандаршоев Искандари Саид, вилояти Хатлон, Ахбор. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов наздики 12,000 гектар заминҳои корам тариқи пойгоҳҳои обкашии барқӣ бо оби полизӣ таъмин карда мешавад. дар ноҳия дар маҷмӯъ 8 пойгоҳи обкашӣ мавҷуд аст ки калонтарини он шабакаи обрасони деҳмо 1 ба ҳисоб меравад. ҳоло дар ҳамаи пойгоҳҳои обкашии ноҳия корҳои таъмиру барқарорсозии муҳаррик ва дигар таҷҳизоти зарурӣ идома дорад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобуҷон. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов таъмини оби полизӣ ба хоҷагиҳои деҳқонию заминҳои кишоварзии аҳолӣ аз вазъу ҳолати пойгоҳҳои обкашӣ низ вобастагӣ зиёд дорад. бо мақсади таъмини пурраи хоҷагидорон бо оби полизӣ дар давоми солҳои охир корҳои омодасозии шабакаҳои обрасон аз ҷумла таъмири қисмҳои эҳтиётии агрегатҳои пойгоҳҳои обкашӣ тибқи нақша ба роҳ монда шуда барои фаъолияти мунтазами иншооти обрасон дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ харидорӣ гардидааст. дар ноҳия ба воситаи пойгоҳҳои обкашӣ наздики 12,000 гектар заминҳои корам бо оби полизӣ таъмин карда мешаванд. با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت سال 2023 در مجموع 7 عدد اگریگات های پایگاه های آبکشی عوض کرده شدند. از آن جمله در پایگاه آبکشی دهما 1 4 عدد محرک و 2 عدد آبکشی عوض کرده شد. در پایگاه آبکشی ردنیک 1 عدد، در پایگاه آبکشی دهما 4 در مجموع 4 عدد اگریگات های خرد عوض کرده شد که این تا یک اندازه تامینات آب پلیزی آب استفاده برندگان را بهتر نمود. پایگاه آبکشی دهمای 1 سالهای 60 قرن گذشته در مجرای دریای سیر بنیاد شده 6 اگریگات آن نیاز به تعمیر پرره پیدا کرده 2 اگریگات دیگر عموما فعالیت نمی‌کرد. از این سبب در سمت آبیاری زمین‌های کشاورزی در دهات دهمای، گلخانه، سامانیان، غولک‌انداز اینچنین قسمان زمین‌های حدود دهات حیات نو مشکلی پیش می‌آمد. با دستگیری حکومت مملکت سال 2020 پایگاه آبکشی پرره تعمیر و تجدید گردیده محرک و دستگاه‌های نو نصب کرده شده است که توسط پایگاه آبکشی دهمای 1 7885 گکتار زمین کشاورزی در ناحیه جبار رسولف با آب پلیزی تامین کرده می‌شود. حالا کارهای تعمیر و برقرارسازی محرک و دیگر تجهیزات ضروری در پایگاه‌های آبکشی ناحیه جبار رسولف ادامه دارد. در دوره ترم زمستانه تعمیر 28 عدد اگریگات‌های پایگاه آبکشی به نقشه گرفته شده است. تا این دوره 11 اگریگات از تعمیر برآوردیم و عین حال زیاده از 40% کارهای تعمیری اجرا کرده شده است و کوشش می‌نماییم که در مهلت‌های پیش بینی شده تمام شبکه‌های آبرسانی را به موسم آبیاری آماده نماییم. در ناحیه جبار رسولف اجرای کارهای مربوط به تعمیر و آماده‌سازی پایگاه‌های آبکشی و تازه نمودن کانال و زخبور و زخکش‌ها تا ماه مارس سال روان ادامه می‌یابد. با تاکید متخصصان ساحه انجام تدبیرهای ضروری در این سمت امکان فراهم می‌آورد که سال روان در ناحیه وضع تامین با آب پلیزی بهتر گردد. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ناحیه جبار رسولف، اخبار. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб дар натиҷаи истифодаи мақсадноки замин давра ба давра натиҷаҳоро афзун менамоянд.
дар баробари дигар самту соҳаҳои афзалиятноки кишоварзӣ бахши чорводорӣ низ давра ба давра рушд менамояд. хоҷагидорон бо истифода аз имконоти мавҷуда саршумори чорворо зиёд намуда дар таъмини амнияти озуқавори саҳм мегузоранд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар натиҷаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб дар самти самаранокии афзоиши истеҳсолот ва рушди бахшҳои мухталифи соҳаи кишоварзӣ давра ба давра ба натиҷаҳои афзоянда ноил гашта истоданд. Кишоварзон дар баробари истифодаи самараноки қитъаҳои замини корам, инчунин дар бахши паррандапарварӣ ва чорводорию моҳипарварӣ низ дастовардҳои назаррасро комёб гардиданд. дар заминаи амалисозии ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар ва рушди бахши чорвопарварӣ бо таъсиси гурӯҳи корӣ аз ҷониби мутахассисони вазорати кишоварзӣ ва институти тибби ветеринарии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб чорабиниҳои мақсадноки тавсиявӣ доир ба ҳолати зимистонгузаронии хоҷагиҳои деҳқонии чорвопарвар роҳандозӣ ва амалӣ карда шуд. тибқи маълумот ҳоло саршумори умумии чорвои калон дар хоҷагиҳои чорвопарварии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 51440 сар, чорвои майда 340434 сар, асп 9776 сарро ташкил дода барои бемушкилӣ гузаронидани мавсими зимистон хӯроки чорво низ дар шаклҳои гуногун ба қадри зарурӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ захира гардида ҳоло раванди мавсим дар ҳолати хуб қарор дорад. дар чорабинии тавсиявӣ аз ҷониби мутахассисон ҳамчунин оиди пешгирии сироятёбии чорво аз бемориҳои мавсимӣ, истифодаи дурусту мақсадноки захираи хӯрока ва солиму фарбеҳ гузаронидани чорво аз мавсими зимистон ба хоҷагидорон тавсияву маслиҳатҳои муфид дода шуд. мақсади гузарондани чорабинӣ рафти зимистон гузарони додани дастуру тавсияҳо ба чорводорон барои солиму фарбеҳ гузоштани чорво дар давраи зимистон аз бисёр хоҷагиҳои ҳамин минтақа аз ноҳияи Мирсаид Элҳамидонӣ, аз ноҳияи Восе, ноҳияи Фархо, шаҳри Кӯлоб ва дигар ноҳияҳо дидан кардем. Чӣ хӯроки дуруст бошад, намун чӣ хӯрокҳои омехтаи консентратив бошад, албатта барои солим баровардани чорво дар ин хоҷагиҳо вобаста ба меъёри шабонарӯзии ҳар як сар чорво ва саршумори чорво албатта захира карда шудааст. ҷиҳати хушдодкунии чорво низ аз ҷониби масъулону мутахассисони соҳа тадбирҳои муассир роҳандозӣ ва амалӣ гардида ҳоло дар ин самт имкониятҳо то рафт беҳтар гашта истодааст. бинобар андешаи мутахассисон бордоркунии сунъӣ яке аз василаҳои муҳиму манфиатдори хушдодкунии чорво маҳсуб меёбад. дар ҳамин замина ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 51 нуқтаҳои бордоркунии сунъӣ мавҷуд мебошад. дар соли 2024 бо ин усул 6875 сар чорвои калон бордор карда шуда, дар натиҷа 5580 сар гусолаҳои хушдод гирифта шудааст. айни замон дар минтақаи Кӯлоб зотҳои сиёҳ ало, сементалӣ, шведи зебумонанд парвариш меёбад. дар шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб барои бордор кардани сунъии чорвои калон ҳамаи имкониятҳо мавҷуд аст. дар ҳар як шаҳр ноҳияҳои минтақа дар ҷамоатҳо дар деҳаҳо нуқтаҳои бордоркунии сунъӣ барои хушдод кардани чорвои аҳолӣ мутахассисони мо хизмат расонда истодаанд. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 116 хоҷагиҳои моҳипарварӣ фаъолият доранд ки масоҳати умумии ҳавзҳо 879 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон дар натиҷаи фаъолияти самарабахш истеҳсоли гӯшти моҳиро дар соли 2024 ба 973 тонна расониданд ки нисбати ҳамин давраи соли қаблӣ 31,6 тонна зиёд мебошад. инчунин дар минтақаи Кӯлоб 16 фабрикаҳои паррандапарварӣ дар самти истеҳсоли гӯшт ва тухм фаъолият менамоянд. барои истеҳсоли маҳсулоти гӯшти парҳезӣ навъи мурғи бройлерӣ парвариш меёбад ки дар соли сипарӣ гашта 3331,4 тонна гӯшти мурғи парҳезӣ истеҳсол гардидааст. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ низ имкониятҳо баҳри рушди ҳамаҷонибаи бахшҳои мухталифи соҳаи кишоварзӣ фароҳам оварда шудааст. тибқи иттилоъ алҳол дар ноҳия 2 фабрикаи паррандапарварӣ, 106 хоҷагии чорвопарварӣ ва 16 хоҷагии моҳипарварӣ фаъолият доранд. фабрикаи паррандапарварӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи саёд ки аз соли 2020 ин ҷониб дар ноҳия ба истеҳсоли тухм машғул аст, ҳоло 12000 сар парранда парвариш меёбанд. фаъолияти истеҳсолӣ ва парвариши парранда дар корхона бо истифода аз технологияи муосир ва насби дастгоҳҳои худкор ба роҳ монда шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як моҳ беш аз 180 000 дона тухм буда, дар таъмини бозорҳои маҳаллӣ бо ин навъи маҳсулот саҳми назаррас мегузорад. кишоварзон аз ҳама шароиту имкониятҳои мусоид самаранок истифода намуда баҳри рушди соҳаи моҳипарварӣ, чорводорӣ ва паррандапарварӣ ки яке аз бахшҳои муҳиму сердаромад маҳсуб меёбад, барои дар ин самт ба натиҷаҳои бештар ноил шудан аз роҳу воситаҳои муосиру самаровар ва тавсияҳои судманди олимону мутахассисон истифода намуда дар рушду пешрафти соҳа ҳиссагузор ҳастанд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, минтақаи Кӯлоб, Ахбор.
дар деҳаи навбаҳори ҷамоати деҳотии дӯстии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ сокинон ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонида бо ин васила дар тозагии муҳити зист ва кабудизоркунии маҳал саҳм мегузоранд. гузориши ҳамкорони мо. имрӯзҳо дар тамоми шаҳру навоҳии вилояти хатлон маъракаи ниҳолшинонӣ бо мароми тоза идома дорад. бо ташаббуси сокинони деҳаи навбаҳори ҷамоати деҳоти дӯстии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ корҳои сабзу хӯрамгардонӣ роҳандозӣ гардида шумораи зиёди дарахтони мевадиҳанда шинонида шуд. ба иттилои масъулини бахши ҳифзи муҳити зист дар тамоми ҷамоатҳои деҳоти ноҳия раванди бунёдкориву созандагӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ идома дошта сокинон кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки дар зебогии маҳалли зисти хеш саҳмгузор бошанд. боғпарварони ҷамоати мазкур зикр намуданд ки нигоҳубини ниҳолҳои мевадиҳанда имкон медиҳад ки дар солҳои наздик дарахтони пайвандии шинонидашуда ки навъҳои беҳтарин мебошанд ба ҳосил меоянд. шинонидани ниҳол масъулияти баландро тақозо менамояд. вобаста ба сабзонидани он ва таъмини саривақтии об шахсони алоҳида вобаста гардидааст. дар баробари шахсони рӯзгордида ҷавонон низ масъулият нишон дода дар маъракаи ниҳолшинонӣ фаъолона ширкат намуданд. сарвари давлат пайваста таъкид медоранд ки ҷавонон нерӯи бузург ва пешбарандаи ҷомеа мебошанд. маҳз ояндаи халқу миллат аз фаъолияти кунунии онҳо вобастагӣ дорад. вазифаи ҳар як шаҳрванди ватанхоҳу ватандӯст ин пеш аз ҳама ободии маҳалли зисти хеш мебошад. фаъолони деҳаи мазкур тасмим гирифтанд ки навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳандаи хушсифати ватаниро афзун намуда дар беҳдошти рӯзгори мардум мусоидат карда ҳамзамон содироти онро мувофиқи тақозои замон ба роҳ монанд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.